Килиан Мбаппе яке аз ситораҳои асосии футболи муосир ба ҳисоб меравад. Ин ҳамлагар барвақт ба қуллаҳои баланд баромаданро шурӯъ карда буд. Аллакай дар 18-солагӣ Мбаппе яке аз лидерони ҳамон Монакое буд, ки то ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо баромада буд. Баъдан бошад дуюмин гаронарзиштарин бузингар дар таърих гардида, бо 180 миллион евро ба ПСЖ гузариш намуд. Килиан ҳоло ҷавон аст ва аллакай қаҳрамони ҷаҳон ва беҳтарин бомбардири дастаи худ ба ҳисоб меравад. Вале то ин дам ҳамлагари фаронсавӣ бо хислатҳои бади худ ҳам ошнои ҳамагон гаштааст, ки ба бадбинии дигарон нисбаташ сабаб мешавад. Имрӯз онҳоеро мегӯем, ки Мбапперо бад мебинанд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. дар яке аз бозиҳои чемпионати Фаронса муқобили Монпелье, Мбаппе нофаҳмии ҷиддие бо собиқ ҳамдастаи худ Неймар дошт. давоми ҳамон бозӣ парижиҳо ҳаққи истифода аз ду пеналтиро гирифтанд. Килиан ба қароре омад, ки зарбаи якумро истифода барад, вале аз уҳдаи кор набаромад. Неймар бошад дар навбати худ аз шонси худ хуб истифода бурда голеро ба самар расонид. баъди бозӣ сармураббии он вақтаи даста Галте фаҳмонид, ки новаста аз ноком шудан пеналтии зани штатии даста Мбаппе мемонад. Неймар аз ин гуфтаҳо ба хашм омад ва дар сомонаҳои интернетиам ба суханони зидди Мбаппе буда лайкҳо мегузошт. Мбаппе оҳиста нуфузи худро дар даста бештар месохт ва бо ПСЖ қарордоди нав имзо кард. барои Неймар ҳайратовар буд, ки баъди тамдиди шартнома нақши Мбаппе берун аз майдон ҳам рушд мекард. ба ҷуз муддати баландмаоштарин бузингар шуданаш, Килиан ба корҳои даставӣ ҳам қарор мебаровард. ба бадбиниҳои Неймар, Мбаппе роҳе ба ҷуз дари роҳбариятро кӯбида ӯро ба фурӯш гузоштанро наёфт. роҳбарияти даста албатта, ки гуфтаҳои Мбапперо ҷиддӣ қабул накарданд ва бо мурури вақт ҳолатро ором карданду бо бозингарон дар алоҳидагӣ суҳбат гузаронинданд. ҳамин хел агар дар чашми ҳамагон моҷарои намоён намешуд, бовар кардан мушкил аст, ки ҳардуи онҳо дӯстие байни худ дошта бошанд. Мбаппе чанд сол аст, ки ҳадафи трансферии Реал Мадрид гаштааст. президенти даста Перес тамоми корро барои ба ҳайат овардани Мбаппе анҷом дод. соли гузашта ва имсол ҳам гузариши ӯ ба Реал наздик буд, чунки шартномаи Мбаппе бо ПСЖ ба охир мерасиду Реал метавонист, ки ӯро ройгон ба даст орад. футболбоз бо Перес барои трансфер гуфтушунид анҷом дод. мухлисони мадридӣ бошанд шакке надоштанду интизори Мбаппе буданд. ана дар лаҳзаҳои охир бошад роҳбарияти ПСЖ ҳолатро сар то по иваз карданд. парижиҳо соли гузашта шартномаи нав бо Мбаппе пешниҳод карданд, ки солона 57 миллион евро маош баҳри ӯ таъмин мекард. Килиан дарк кард, ки аз ҳама футболбози маоши баланд дошта мегардад ва онро бефикре қабул кард. мухлисони Реал ӯро хиёнаткор номиданду баъзеҳо қайд карданд, ки Мбаппе Реалро барои расидан ба ҳадафҳояш истифода бурдааст. Перес ҳам хиёнатро аз ҷониби Мбаппе эҳсос кард, чунки футболбоз қаблан барои гузариш ҳама ҷузъиётро баррасӣ карда буд. бо тамдиди ҳамкорӣ кардан бо ПСЖ, Килиан аз мухлисони Реал Мадрид узр пурсиду хоҳиш кард, ки вазъашро дарк кунанд. ӯ қайд кард, ки дар ватани худ мондан мехоҳад ва дар шаҳри дӯстдоштааш бозиро идома медиҳад. аз мухлисони Реал узр мепурсам. ман ҳамагӣ як ҳафта дар кӯдакӣ либоси Реалро ба тан карда будам, вале онҳо ҳамеша бо ман ҳамчун узви як оила муносибат доштанд. Перес бошад ҳолати рухдодаро дар интервю қайд карда фаҳмонид, ки ӯ ба ман хиёнат накард. ӯ орзуи худро барбод дод. соли гузашта ПСЖ ӯро фурӯхтан намехост. мо интизор мондем, зеро медонистем, ки ӯ орзуи бозӣ кардан бо пироҳанҳои Реал Мадридро дорад. дар 15 рӯзи охир ҳолат куллан тағйир ёфт. шояд, ки ба қарори ӯ маслиҳатҳои шахсони волумақом таъсир расонида бошанд. Килиан аз ҳама роҳи осони баромадан аз ҳолатро интихоб кард. бале, инаш аниқ шуд. Килиан баъдан аз қарори худ пушаймон шуд ва акнун роҳи дубора ба музокирот омадан бо Реалро ҷустуҷӯ дорад. душманӣ байни Мбаппе ва бачаҳои аргентинии ПСЖ ҳам дар навори мо ҷой дорад. дар рӯйхат исми Ди Мария, Месси ва Паредес ҷой доранд. баъди гирифтани нуфузи бештар бо тамдиди ҳамкорӣ, Мбаппе аз роҳбарият талаб кардааст, ки як қатор бозингарони аргентиниро ба фурӯш гузоранд. шояд, ки рафтани бозингарон ба назар сабаби вақти ками бозӣ гирифтанашон бошад, вале аз тарафи дигар дар ҳайати ПСЖ касе намондааст, ки қаблан бо Мбаппе моҷарое дошта бошад. илова бар ин, Мбаппе боре дар интервюи худ қайд карда футболи қитъаи амрикоро пас зада буд. ба гуфтаи ӯ, футбол дар амрикои лотинӣ рушд накардааст ва мунтахабҳои Аргентина ва Бразилия дар сатҳи бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон бозӣ кардан наметавонанд. истед дур намеравем ва финали ҷоми ҷаҳони охиринро ба ёд меорем. мухлиси футбол худаш дарк мекунад, ки то куҷо ин гуфтаҳои Мбаппе ба ҷуз душманӣ дигар чизе дар худ надорад.
ин буд маълумоти ҷамъовардаи мо оиди футболбозоне ки бо Мбаппе муҷарроҳое дошта буданд. Агар ба шумо навор писанд омада бошад, ҳатман дар комментария фикратонро қайд кунед ва бо обуна шудан навори ҷадидро мунтазир бошед.